салом бачаҳо, дар ин видео мо дар бораи мошинсозӣ чӣ гуна мошинро месозанд барои шумо нақл мекунем. Чӣ гуна тоҷикон дар давлати Аврупо мошин ба корҳои мошинсозӣ машғул ҳастанд ки чизҳои мошинро месозанд барои шумо. пурра ин гузориши ҷолиб мешавад ки таърихи видео, таърихи ютуб надидааст. Ин хел видеоро барои шумо чи як гузорише мекунем. Ба хотири ин лайк, подписатсия, обуна мешавем ва комментария мегузорем. касоне ки нав ба канали мо омадаанд рӯзҳои охир, шуморо низ хушомадед мегӯем. тамоми подписчиконро, касоне ки нав моро тамошо мекунанд, шумо ба канали мо низ обуна шавед ва мо ба шумо ваъда медиҳем ки шумо чи аз ин канали мо пушаймон намешавед ва бисёр маводҳо ва гузоришҳои диданӣ ҷолиб ва чи рангоранг дорем. хуб, мо салом мефиристем ба кулли муҳоҷирбачаҳакҳои тоҷик, чи дар тарафҳои Русия, Қазоқистон ё ин ки Узбекистон зиндагӣ менамоянд ва чи дар давлатҳои Амрико, Аврупо ё Англия ва дигар ҷойҳое ки моро тамошо мекунанд. Ба ҳамаи шумо салом мефиристем ва дар ин омадомади соли нав ба ҳамаи шумо хонадони шумо, хонаводони пурфайз, пурбаракат ва чи зиндагии осудаву муваффақиятро бароятон таманно дорем. ҳар он касое ки чунин видеоҳои ҷолиб кардан мехоҳад ва мехоҳад ки ӯро мо дар интернет гузорем, хоҳиш мекунем аз рафти корҳои худатон наворбардорӣ кунед ва ба мо бифиристед. мо бастабандӣ намуда барои тамошобинон чи мегузорем. ин яке аз корхонаҳои мошинсозӣ ҳаст ки дар ҳудуди давлати Венгрия дуртар аз шаҳри Будапешт дар шаҳри Диёр мавқеъ аст, ки дар ин ҷо бародарони тоҷики мо чи дар ин корхона кор ва фаъолият менамоянд. дар ин корхона алалхусус қисмҳо ва ҷузъҳои мошин омода карда мешавад ва зиёда аз 10 ё ин ки 12 намуди мошина қисмҳояшонро дар ин ҷо чи мардум истеҳсол мекунанд, яъне ки ба истеҳсолоти ана ҳамин қисмҳо машғул ҳастанд. аввалан ҳамаи қисмҳо дар ин ҷо сохта мешавад, аз ҳеҷ чиз бунёд мегардад ва ба ин бастабандӣ мешавад дар сехҳои махсус, дар утоқҳои махсус. ҳамаи ин омода карда мешавад ва охиран аз ин ҷо мебароранд ва дар дигар сехҳо, яъне ки дигар заводҳои калон бурда боз инҳоро чи бастабандӣ менамоянд ва як матоъро чи яъне ки ҷамъ мекунанд, сабират мекунанд ба забони русӣ гӯем. инҷа бисёри ҳолатҳои корҳое ҳаст ки чӣ қадр ки шумо дар рафти видео дида истодаед, робот анҷом медиҳад, вале робот ҳеҷ гоҳ бе инсон чи кор карда натавонистааст ва наметавонад. инро бояд чи инсон кӯмак кунад ба он корҳое аст ки инсон бояд кунад. хуб, рафтем. Инак рафтани сохтани галовкаро ба шумо чи мо нақл менамоем. ана ин деге ки мебинед дар ин ҷо чи алюминий ҷӯшида истодааст. ончуноне ки мебинед сурх аз ин ҷо гирифта аз даруни ҳамин дег алюминийро бардошта оварда дар даруни ин қолабча мерезанд ва ин ҳолате ҳаст ки ҷои галовкаҳоро айни ҳол сӯзонида истоданд, тайёр мекунанд. ана ҳамин таҷҳизоти сафеде ки шумо мебинед, алюминийро оварда дар дохили ин мерезанд ва ин тоб медиҳад, оварда дар ҳамин ҷо як муддати муайян меистад ва тайёр мешавад. ана ин шаклҳое ки шумо мебинед хурдакак ино аз ба монанди қум ва кле сохта шуда истодааст, ки дар даруни ҳамин галовка аввалан ҳаминҳоро он чӣ ки мебинед он ҷавон гузошта истодааст, мегузоранд. инҳоро мегузоранд, ҳамаашро мемонанд дар ҳамин ҷо, бастабандӣ мекунанд. ана ҳамин хеле ки шумо дида истодаед. хуб, диққат намоед. ман ин наворо бисёр моҳирона гирифтам ки то ин ки набинанд ин ҳолати корро ман ба навор мегирам. барои ҳамин қадар наворона он қадар касби омадааст, хуб омадааст. хуб, дар ин ҷо ки мон баъдан шумо дар поён дида истодаед алоро. ана он ҷо оварда чи алюминийро мерезад дар дарунаш, ҳало он чизҳоро дар дарун мемонад, он ҷойҳое ки сурох дораду меравад меояд, ана ҳамон чизе маҳлуле ки маҳсул чизе ки аз қум сохта шуда буд дар дарун мемонад ва баъдан дар болои он қолаб алюминий мерезанд. баъдан ана ҳамин хел бардошта мешавад ва ин як ҳолати ягон 2 дақиқа ба яктаи ин тайёр мешавад. ягон мушкили чи зиёд нест. мана ҳолат тайёр шуд. аллакай шумо дидед ин ҳолате ки буд тайёр шуд. аллакай тайёр шуд, баромад, хунук шуд, камакак дар ин ҷо меистад ва баъдан чи ба дигар роботчаи махсус аст, омада инро мебардорад ва баъдан ба дигар ҷо мебарад. хуб, шумо дидед ки дар болои ин столчам истодааст ана ҳамон қумча чи вай қолабҳое ки сохта шуда буд. мана тайёр шуд.
аз инҷа баромад. Омода истоданд. ана ин хел тайёр шуд. мана қумчаҳоро дидед ки ана қолабҳо дар барош мондагӣ аст. ин бо болиқача ана хел мешикананд. тамом вай мерзад. ин бениҳоят лекин гарм аст. шумо эҳтиёт мекунед ки дастҳоятон дар инҷа чӣ нарасад, то ин ки дастҳоятон насӯзад. ин дар ҳолати гарм намедонам чанд градус аст. ин 400 градус бошад, намедонам чанд градусе ки бошад. ҳоло намедонам инҳоро бардошта дар дигар ҷо мегузоранд ва онҳо хунук мешавад. баъдан боз ба қисми дигар мебаранд, онҳоро тоза мекунанд, шлифовка мекунанд ва дигар корҳо чӣ дар дигар пеши дигар робот чӣ бо анҷом меёбад. ин корҳое ҳаст ки ёрдами онҳоро инсон мекунад. мана ин маҳсулотҳое ки умуман дар кулли ҳамин корхона сохта мешавад ва дар ҳамин ҷо оварда бастабандӣ мекунанд, ҷобаҷогузорӣ мешавад. ино ҳоло ҳам пурра тайёр нашудааст. боз бояд ташхисҳои махсус мегузарад аз дигар роботҳо. даруни инҳоро анализ мекунанд. боз онҳоро бурда ба вибратор мемонанд ки ҳамон қолабҳое ки аз қум сохта шуда буд дар даруни онҳо намонанд. онҳоро дар вибратор мемонанд, меларзонанд, тоза мекунанд, баъдан мешӯянд. ҳамаи онҳо ҳамин хел дар охир дидед як мақсад ки оҳан як маҳсулоти хуб тайёр шуда мебарояд. баъд аз он ҷо инҷа дар ин аппаратҳо мемонанд. дидед вибратор ҷунбонда истодааст. дар ҳамин вибратор мемонанд. ин ҳолатеро анҷом медиҳад ки ҳамон қолабҳое ки аз қум сохта шуда буд ба монанди қум маҳсулоте аз даруни он чӣ меғалтад. яъне ки даруни вай тоза мекунанд, мебаронанд ва баъд аз тоза кардан боз лазерҳои махсус аст ки он сурохҳоро яку як чӣ нигоҳ мекунад то ин ки ҳеҷ чиз намонда бошад дарунаш. ҳамаи онро проверка мекунанд моҳирона, профессионалӣ. баъдан мебароранду чӣ боз ба дигар назди дигар робот медиҳанд. ҳамин гуна кори ҳаррӯзаи фирма давом дорад. ин аст кори ҳаррӯзаи бачаҳои мо дар ин завод. хуб бачаҳо, ҳаматон сарбаланд, комёб ва муваффақ бошед. мабоди мо писанд омода бошад, комментария гузоред ва фикрҳои ақидаи худро нависед ва дар канали мо обуна шавед. саломатӣ, бурдборӣ, пешравӣ, хонаободӣ, тансиҳатӣ орзуи ҳамешагии мо ва баҳри шумо аст, бародарони азиз. ҳатман коммент, лайк ба хотири бачаҳои тоҷике ки мошин сохта истоданд. бачаҳо ҳай ишки мошина